ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, мухлисони гироми қадр, барномаи навбатиро оғоз менамоем. ҳафтаи сифарӣ гардид ва мо хеле хурсанд ҳастем ки боз бо шумо вохӯрдем. яке аз мухлисони доимии барномаи мо Гулсанам ба мо занг заданд, бо мо дар тамос шуданд ва гуфтанд ки ба наздикӣ ба меҳмонӣ рафта буданд ва кадбонии хона барои онҳо як анвои хӯрдани хеле бомазза тайёр карданд ва номашро гуфтанд ки котлети хонагӣ аст ва аз мо хоҳиш карданд ки тарзи тайёр кардани онро бо воситаи барномаи кошона пешкаш кунем. Гулсанам, хоҳиши шуморо мо ба ҷо овардем. ба ҳамин хотир мо имрӯз ба студия Маҳинабонуро даъват намудем то ин ки тарзи дуруст тайёр кардани онро ба шумо ва ба тамоми тамошобинон нишон диҳанд. Маҳинаҷон, хуш омадед ба барнома ва мо хеле хурсанд ҳастем ки хоҳиши моро рад накарда имрӯз омадед. ман фикр мекунам ки он хоҳиши мухлисони моро имрӯз шумо ба ҷо меоред ва он анвои хӯрданӣ, яъне котлети хонагиро тайёр мекунед. ҳамтар не? ва бигӯед ки барои тайёр кардани ана ҳамин котлети хонагӣ чиҳо лозим аст? барои тайёр кардани ин котлет гӯшти қима, 3 дона тухм, панир, равғани маска, кабутӣ ва инчунин талқон лозим аст. аз чӣ сар мекунем Маҳинаҷон? аввал аз гӯшти қима гӯштро ба зарф гирифта каме намак ва мурч ҳамроҳ мекунем. инҷо пиёзро истифода намебарем а Маҳинаҷон? акнун пурра омехта мекунем. пурра омехта мекунем. як дона тухмро ҳамроҳ кунам? бале, омехта кардем, як дона тухм ҳамроҳ мекунем. вақте ки мо дар хона ҳастанд кадбонаҳое ки худашон дар хона масалан котлет тайёр мекунанд, манам вақте ки дар хона котлет тайёр мекунам ҳатман дар он ҷо нон ҳамроҳ мекунам, картошка ҳамроҳ мекунам, боз чӣ тухм, пиёз каме, ҳамаашро омехта карда баъд масалан котлет мекунам. котлете ки ҳоло Маҳинабону тайёр карда истодааст, тамоман аз он котлете ки мо тайёр мекунем, фарқияташ дар он аст ки дар дохилаш панир ва равғани маскаро истифода мекунем. тухмро ки ҳамроҳ кардем боз омехта мекунем. яъне пурра бояд омехта шавад? бале. гӯшти қима тайёр аст ва саққочаҳо тақсим мекунем. бояд шаклан ба саққоча. ин котлет ҳамин шаклаш мегирад ё не да анакнун чӣ кор мекунем? панирро аз тарошак мегузаронем. Маҳинаҷон, инҷо чанд қадар панир аст? 200 грамм. чанд грамм панирро истифода мебарем? 100 грамм. чӣ гуна бояд бошад ҳамин панир? панир сахт бошад. бояд сахт бошад. бояд сахт бошад. ки аз дандонҳо нағз мегузарад вақте ки сахт бошад? бале. ман ҳамин қадар панирро истифода мебарем мо. Маҳинаҷон, барномаи моро тамошо мекунед? бале. вақтҳои охир агар якчанд барномаи моро тамошо карда бошед, сарпарастии барномаи моро мақоли ба ӯҳда гирифтааст ва шумо аз ҳамин шириниҳое ки мо бо воситаи ин барнома пешкаш мекунем ба мухлисон истеъмол карда будед? ягон бор истеъмол карда? бале. агар истеъмол накарда бошед, ман ҳамин тӯҳфа шуморо интизор аст. шояд баъд аз ин тӯҳфаро гирифтан, баъд аз истеъмол кардан, баъд ба гуфтаҳои мо шояд боварӣ ҳосил кунед ки
این شیرینیواری هایی که مکالی استحصال میکند به نهایت بامزه است. من اکنون کابوتی رو ریزه کابوتی میکنیم. رو ریزه میکنیم. این کابوتی رو در داخلش استفاده میبریم. بله، در داخلش استفاده میبریم. هم روغن کابوتی، مسکه، هم روغن مسکه و هم پنیر پنیر. رو. بینندگان گرامی، در حقیقت اون چیزی که حالا مهینه بانو تیار کرده ایستاده است، شاید نه همه شما لب میدیم تخم رو. ارد رو هم استفاده نمیبریم. بجای ارد اینجا تلخانی مکالی تلخانی هست. مکالی. تمام محصولاتش رو برای پورا تیار کردن کتلت البته آماده کردیم. کرده. اکنون چیکار میکنیم؟ بیاید. من اکنون گوشت قیمه رو بله. گرفتم. بله. درونش رو کمی کاهو کرده به داخلش روغن مسکه میاد. یک دونه هم 6 دانه‌ای که جدا کرده بودیم، یک تاش رو در درونش نمیخواد میاندازیم. کمی پنیر و کابوتی اضافه میکنیم. اکنون انا خیلی زیر کرده. با همین طرز زیر کرده درونش رو محکم میکنیم. پورا محکم میکنیم تا اینکه در درونش چی بودنش معلوم نشود. در وقت خوردن شاید اونجا معلوم شود که بله کابوتی و ما اینجا پنیر روغن مسکه کمی کباب میکنه درونش. یعنی کتلت رو ملایم و خوشخور میکنه. بله. دویم بار با همین نمود با همین
мо бояд котлетҳо дутарафа пазима, дутарафаш бояд сурх шавад, дар оташи паст. дар оташи паст. як тарафаш сурх шуд, мегардонам. котлет тайёр шуд. Анакун барои пурра гардидан. барои пурра гардидани ин таом мо бояд гарнир тайёр кунем. бале, гарнирро мо аз макарон пастаи маккули тайёр мекунем. Бале. Марҳамат, як тошро гирем. Мондем ки об ҷӯшид, анакун марҳамат, ба даруни об мо бояд макаронро дар оби ҷӯшида истода пазем. бале. аҳамият диҳед, бинандагони гиромӣ, сифати макарони маккули бениҳоят баланд аст. дар вақти пухта як хел меистад. агар гарм бошад, панир тез об мешавад. мо метавонем то ҳатто дар гармиашро истифода барем онро, бале. то ин ки панир об шавад. Каме марҳамат. кабути. ва марҳамат, он чизе ки мо тайёр кардем. ва болош котлет мемонем. котлетҳоро мондем. бале. акнун ҳамроҳи шумо мегӯям ки бо иштиҳои том. бале. маҳинаҷон, офарин. бо кабути реза накарда бинандагони гиромӣ, Гулсанам барнома мувофиқи хоҳиши шумо таҳия ва пешкаш карда шуд ва мо бениҳоят хурсанд ҳастем ки ҳаддалимкон метавонем хоҳишҳои шуморо ба ҷо биёрем ва биёед ҳамроҳи шумо ба иштирокчии барнома миннатдорӣ баён намоем. ташаккур, дастатон дардро набинад ва мехостем аз номи сарпарасти барнома маккули ин тӯҳфаҳоро бароятон тақдим намоем. марҳамат, ин тӯҳфа барои шумо, барои заҳматҳое ки имрӯз кашидед. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, шумо ҳам метавонед дар барномаи мо иштирок карда соҳиби чунин тӯҳфаҳо гардед. хайр, дар ҳамин ҷо ба барнома хотима мебахшем. ба ҳамаи шумо сарбаландиву хонаободӣ таманно дорем. ҳафтаи оянда ҳамаи шумоёнро дар назди оинаи нилгон мо таҳиягарони барнома интизор ҳастем. хуш бошед.